дар шаҳри Остона дар ҳудуди истгоҳи роҳи оҳан ва марказҳои бузурги савдо фароғатӣ шакли нави патруликунии пулис бо истифода аз маҷмӯаҳои роботӣ роҳандозӣ гардид. Робот-сагҳо бо камераҳо ва низоми мониторинги онлайн муҷаҳҳаз буда имкони назорати шабонарӯзии вазъи амниятиро бидуни танаффус ва бе таъсири омили инсонӣ фароҳам меоранд. тибқи иттилоъ, ин технология барои баланд бардоштани сатҳи амният дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва вокуниши саривақтӣ ба ҳолатҳои фавқулода пешбинӣ шудааст.